салому алейкум ва раҳматуллоҳ дӯстон ва ҳамватанон. баъд аз ин видео карданам зуд ба ман саволборон карданд ки ана русия давлати пурқувват, ана россия ину он ва ғайра ва ғайра. яъне суқути ин низом амри маҳол аст. хоб ин суханҳоям ҷо дорад, валекин шахсе ки инро зикр мекунед, чаро шумо як тарафро зикр мекунед, тарафи дигарро зикр намекунед, айби нуқсои ин низомро зикр намекунед. ин русский мир, русский община чӣ муомилаи бад, чашми дидан надорад миллати моро, лату кӯб мекунад, болои ин ҳазорҳо ҳамватони мо шумо депорт мекунад. чаро инро зикр намекунед? ин рафта нигоҳ мекунед, ин русский мир муомилати мо чунин ҳаст ки монанди ғуломои пештара негирои мегирифтанд, мезаданд, пули кам медоданд ва онҳо бошанд хоҷини худро дӯст медоштанд, муҳаббат доштанд. ин ҳамтури шуда рафта истодааст. ин хелфаҳмиши шумо хатарнок аст. ғулом будан, дар зери дасти як кас кор кардан, ин мушкили надорад. мушкили он аст ки шумо дар ин ҳол розӣ бошед ва пои худро дар сари миллати худ гузошта, миллати худро паст шуморида, ин миллати калазарро боло мешуморед, тарафдорӣ мекунед. ин мусибат аст. чоплуси тарафдорӣ мекунед низоми Путинро, бовар кунед ин ба ақли одам туғри намеояд. шумо яктарафа низоми Путинро дӯст доред, муҳаббат доред, иқи хубӣ мехоҳед, онҳо бошанд миллати шуморо чашми дидан надоранд, миллати шуморо паст мезананд, чурка гуфта, иқро масхара доранд, Равшан Ҷамшуд гуфта, шумо бошед яктарафа онҳоро дӯст медоред. ҳеҷ дар ақл туғри намеояд. хай чӣ кор кунем? ҳамхел одамоям пайдо мешаванд ки тарафдори ин низоми Путин мебошанд. хай ҳамин русский мир, русский община ки шумо тарафдорӣ мекунед, ин русский община ки аз тарафи ФСБ дастгирӣ мешавад, шояд сабаб шавад ки суқути низоми Путин ҳаминҳо шаванд. зеро ки нигоҳ мекунӣ ҳаминҳо тафриқа карда истоданд ки Кавказ бояд ҷудо шавад, Татар бояд ҷудо шавад, Бурят бояд баргардонда шавад. мехоҳанд ки Кавказу дигар миллатҳо аз замини рӯззабонҳо берун шаванду ва ҷудо шаванд. ва дар муқобил Кавказу Татар инҳоям мехоҳанд ки мустақил бошанд. валекин дар ин тафриқа кин ин тафриқаро намехоҳад? ин низоми Путин намехоҳад ки Россия тафриқа шаваду пароканда шавад. барои ҳамин ин ФСБ ки дастгирӣ мекунад русский общинаро, шояд ҳамино сабаб шаванд ки низоми Путин суқут хӯрад. барои ҳамин хатаре ҳаст ки ин низоми Путин суқут мехӯрад. мо нигоҳ мекунем ки Путин ва наздикони ӯ ҳама зану фарзандонашонро чанд сол пеш ба Европа фиристоданд, дар он ҷо ҷой карданд. онҳо ин хатарро хубтар дарк мекунанд. мо бошем чӣ миллати худро паст дада, пой гузошта, ин русский мирро болотар мешуморем. ин мусибат аст. аллоҳу мустаъан. дӯстон ва ҳамватанон, шуморо ба худованд меспорам. зирак бошед. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.